комиссияи марказии интихобот ва райпурсии тоҷикистон натиҷаи интихоботи вакилон ба парлумонро эълон кард. бахтиёр худоёрзода раиси комиссияи марказии интихобот ва райпурсии тоҷикистон 2 март дар брифинг изҳор дошт дар ҳавзаи ягонаи умумиҷумҳуриявии интихоботӣ аз рӯи рӯйхати ҳизбҳои сиёсӣ ба тарафдории ҳизби аграрии тоҷикистон 700,582 нафар ё 16.50%, ба тарафдории ҳизби демократии тоҷикистон 216,526 нафар ё 5.10%, ба тарафдории ҳизби ислоҳоти иқтисодии тоҷикистон 75,252 нафар ё 16.61%, ба тарафдории ҳизби коммунистии тоҷикистон 132,049 нафар ё 3.11%, ба тарафдории ҳизби социалистии тоҷикистон 218,696 нафар ё 5.15%, ба тарафдории ҳизби социал-демократии тоҷикистон 13735 нафар ё 0.32% ва ба тарафдории ҳизби халқи демократии тоҷикистон 2,139,741 нафар ё 5.40% овоз доданд. бахтиёр худоёрзода гуфт, ҳизбҳое ки ба тарафдории онҳо 5% ва зиёда аз он интихобкунандагони дар интихобот иштирок карда овоз доданд, миқдори зерини мандати вакилиро соҳиб шуданд. ҳизби аграрии тоҷикистон бо 16.50% 4 мандати вакилӣ, ҳизби демократии тоҷикистон бо 5.10% 1 мандати вакилӣ, ҳизби ислоҳоти иқтисодии тоҷикистон бо 16.61% 4 мандати вакилӣ, ҳизби социалистии тоҷикистон бо 5.15% 1 мандати вакилӣ, ҳизби халқи демократии тоҷикистон бо 5.40% 12 мандати вакилиро соҳиб шуданд. ҳамчунин худоёрзода номи 41 нафар вакилони аз ҳавзаҳои якмандати интихобшударо эълон намуд. мо тавонистем 7 ҷойро дар парламенти нави мамлакат соҳиб шавем ва фикр мекунам ки ҳадафу мақсадҳое ки мо дар назди худ гузоштаем, албатта ин вазифаи аввалин дараҷаи мо мешавад ки чизое ки мо дар барномаи пеш аз интихоботӣ дар назди худ мақсадҳое ки гузоштем амалӣ кардани онҳост. имсол интихоб дар сатҳи бисёр баланд гузашт ва хурсандавараш он аст ки 805,000 интихобкунандагон ба тарафдории ҳизби исоҳоти иқтисодӣ овоз доданд ва мо имконият пайдо кардем ки аз рӯйхати интихоботӣ 4 нафар ва аз ҳавзаи андамадатӣ 1 нафар ба парлумон мо рӯйхат гирифтем ва ин имконияти ташкили фраксияро ба мо медиҳад. маъракаи сиёсие ки дар пеш истода буд имрӯз мавриди баррасӣ қарор гирифт, ҳизбҳои сиёсие ки дар он иштирок карданд аз натиҷаҳои интихобот махсусан худи мо қаноатбахш ҳастем. дар бисёр участкаҳои интихоботӣ ва ҳавзаҳои интихоботӣ интихоб бо шакли демократӣ ва шаффоф гузашта натиҷаи он мавриди баррасӣ қарор гирифт. ҳизби шумо соҳиби чанд курсӣ шуд? дар парлумон соҳиби 1 курсӣ шуд.